Ман любой хел ин батл литра ташкил карда метавонам. Биё, ай пеш мардак бори бишинем, чахчах кунем, чанс мегӯй, чӣ хеле мегӯй. Бисёр талаб наку, ба кам зор шавад. Тра карьерата ико ҷазиб кардагиам. Ду бор бо мнение ма навик задаги ҳам одамо. Максимум сахт боши, минус да сахттара ки айма ки хунхӯрӣ боша, хафагӣ набоша. Бародарое ки аз шаҳри Санкт Петербург ба Тоҷикистон бор роҳӣ карданиен, марҳамат, ин ҳамин бародар муҳкам аст, хати бор меёра ба Тоҷикистон, ба шаҳри Душанбе, Ваҳдат, шаҳри Туз, Қурғонтепа, Калхозобод. Ин ҳамин рақамҳои тоҷикишам ҳаст, рақамҳои российскишам ҳаст. Марҳамат, занг бизанед, айнои ма гап занед, боротона ба Тоҷикистон роҳӣ кунед, бе камбудӣ иншоаллоҳ меёра, ба ҷо маконтона мерасона. Салом алайкум, бародарои азиз, салом алайкум, мардуми Ютуб, хуш омадем ба канали Мирзошоу. Салом алайкум ба мухлисои Ралик. Салом алайкум ба ҳама бародаро, салом алайкум ба подписчикои канали акаи Мирзо. Ҳамун чахчахи батл омадем ки муайян кунем ва ответ бидем. Дар канали Ланмастер як видео биромад, уҷа ответ додагие ки дидиам видеоша, ки Ралик, биё, ман любой хиқати батл мекунам. Мақсад гонорар гуфтак як чанд ҷода. Мо ждать дорем, Мероҷ, дар ҳамин офисем, медони худат, ҳар рӯз ҳамин ҷаем. Айдуруи хеле мисол нагу гонорар исусу, биё ай пеш мисол мара биши, бугу ки ака, инам қадар гонорар ман мехоҳам, агар желание сахт дошта бошӣ, ман любой хел ҳамин батл литра ташкил карда метавонам. Чунки ки ту уверен, ман важный увереним ки ман метавонам ҳамин батл литра ташкил карда. Наметавона, наметавона, наметавона. Биё ай пеш мардак бори бишинем, чахчах кунем, чанс мегӯй, чӣ хеле мегӯй, бо маслиҳат мекунем дар як ҷоягӣ. Бахшиш, ака, пеши гап будан, ки охи намеарзам одам. Бисёр гуфтестаем, агар бисёр талаб наку, ба кам зор шавӣ, бисёри баъд гуфтестаем одам. Биё, хай, нишон битехта аввал, як бинем чӣ хеле. Ята 5-6 моҳи охири чӣ намегари. Накадай ха мегӯй, ман боварӣ дорум, мезанамаш, вероятности сусу. Ҳо, хуба, беҳтарин кор мекунӣ, худо дар боварӣ мекунӣ. Не ки охи ман қайта батл кардани, ман беҳуда тра вызов наметам ку. Рейкла тра ёгена ман вызов додам. Рейкл на ҷош да отмени чид. Қатъи ту мисол гуфта мекунем ки трамбои хеле кадаста, видеошапак, видеошапак. Ик пик мега, охи нахоҳам хеле гап зани, бугу ман ҳамро ҳурмат камака. Ик мега ва пик мега, ико омадан дар ҳаёти ма, тра карьерата ико ҷазиб кардагиам, Мероҷ. Не, мега ки и уже чорум икия ки ман мезанамш, ман увереним, мега. Ура ико звезда шави мондагӣ нест дар ребда, ака. Ҳамин вақташ. Ҳай, навик айсо задаш, айсо бо Алик задаш, Алик ҳам задагиш эмро. Не. Алик, Алика брид, я Алика брид, на навик задаш, на ду бор бо мнение ма навик задаги ҳам одама. Ӯ бо мега ки ма автори текстои тра задан исусу. Охи автори хондан ма бизане ки фарқ надорам, ман худам дигаем, лицои ма дига. Бро, батл кунем, мисол беҳади баъд потолок на, ман медонам, ту зиндагӣ дорӣ, трам мисол чӣ хеле ки ман гуфтаистам, қайд кардастам, ай рӯи доходу поход трам расход мекунӣ, дар як моҳ ҳафтуним ҳашта гуфтӣ, не ки потолоки баъдаш нагида, ам як хелеш бугӯ ки туғрӣ бигира бародарида, мега ман кори сундам. Ягон букмекер ба фикри мо ҳам надорем ки бизанем. И проблема ма мисол ма биё, агар желание сахт дошта бошӣ, Мероҷ, маслиҳат мекунем. Ман тайёрам лично, кама любое время тайёрам. Ай дур чӣ хеле ки худат гуфтӣ, мегӯй резинка накунем, амира сразу ташкил кунем, худат амира видео кеса, чӣ кеса, биё иҷа дар бармон бишӣ. Рӯбарӯ. Рӯбарӯ бишӣ, насиб боша, зурмон мераса. Ки ӯ хеле ки ту фикр мекунӣ ки ман наметавонам, ман агар желание дошта бошам, ман любой каса метавонам мисол гонорарша битум, батл бирорам. Просто биё ай пеши ҷа маслиҳат кунем, чахчах кунем, бугӯ намиқа, намиқа, бо хай мебинем ку дар ҳамин сум ҳамин батл меарза ё не. Ждать дорем. Короче, дигар видеошапак накунем, биё, биёем, батлра ташкил кунему батл кунем, ку бинем ки ай зурам. Ман як гап бугӯм, мақсад ту хиёл накар, брат, ки дар чӣ батл ту маро хеле мезанӣ ва ман бисёр азоб мекашам ё зурум намерасад. Та ҳамин максимум сахт бошӣ, минус да сахттара ки айма ки пробежка мезанӣ ва исуса, не ки охи версусе ки ман мекунам, минус пинус ёрдам буда метаҷуро. Барои ҳамин марҳамат, ки батл кунем, мебинем чӣ мешавад. Ман бой битам, ман нагла қоил мешавам ки ман бой додам, ман хеле мард бачаем. Не ки агар буридам, турам бояд қоил бишам. Мега ки ай ҳози ман уже уверенам, ман ира мезанам, мегзарам. Ман ай ӯ чанд вақт ши уверен будам ки ман ҳамин одама любое время қачи бубро мезанам. Ман чӣ охи уверенам ё уверен нестам, ин гапҳо ҳамаш понтан. Марҳамат, батла ташкил ки, числата бугӯ, биё бикунем. Там бекор хоб буди, охи бекор хоб буд, мардак бори, ака, канал шави, баъд ҳамин. Ралик сар шуда диюм сезонаш, фаҳмидӣ? Ответ дар Ралик, ответ дар Ралик. Барои ҳамин марҳамат мекунем, чақчақ мекунем, рӯ ба рӯ якдигарро хафа накарда, я батли хушрӯ мекунем. На, ман имди қайд батл кам бо ҷура будам ку. На, хеле батл ба намефора ки, блядь, душманӣ ва паззанӣ набоша, не ки батлда хунхӯрӣ боша, хафагӣ набоша. Не ки и батл агар ташкил шава, хиёл мекунем, бениҳоят батли сахт мешава, батли 2021 мешава, батл года мешава, барое ки трам сахти ту дар версус ма сахт боварӣ дорум, зури ӯ дар минус бениҳоят сахтай. Хиёл мекунем, ки ҳами якдигархоҳӣ мешава. Мешава. Ман гуфтам уже якдигар. Не, ба худо, ман ҳама ка мегӯм, ки ура мисол падарка нестай. Ба худо, ман одамои топовира вызов додам. Охи, ман ягон хеле ашура вызов надодам. Ман медонам, ки ӯ конкретный батлера ё Рейкл Карлион ҳама чизаги ёки Йогин, хай, Йоген просто бисёр вызов дод, ҳеч ка қабул накард. Мо барои мо аслан вызов шуда будем. Не ки ленд хеле муомила дар кор нест, тамом, биё батл кунем. Хулоса, Меҳроҷи лани батл дошта бошӣ, биё, видеошапак накунем, ай пеш биё, маслиҳат кунем, ташкил кунем, бубурӯем, батл кунем, дар саҳна нишон битен, жда дорем.